کدوم کوها که من نقشت رو رأیم آفتاب رحمت رنجش چنامم بریسم. бачаи обӣ филми нави муассисаи давлатии тоҷик филм аст. эҳтимол меравад онро дар рӯзи кинои тоҷик яъне санаи 16 октябр дар экрани калон ба намоиш гузоранд. бахтиёр худоиназар соли 2019 идеяи ба навор гирифтани филмро ба гурӯҳи корӣ пешниҳод кардааст. худи ҳамон сол барои амалӣ намудан муассисаи давлатии тоҷик филм шурӯъ намуд. бачаи обӣ дар жанри драмаи иҷтимоӣ ба навор гирифта шудааст. 90% филм дар об сабт шудааст. аз ин рӯ унвони онро бачаи обӣ ном гузоштанд. жанри филм драмаи иҷтимоӣ аст ва қаҳрамони марказии филм, яке аз қаҳрамонҳои марказии филм ки бобои баракат ном дорад, ҳунарманди халқии ӯзбекистон убайдулло амон даъват шуда буд барои офаридани ин нақш. ҳамчунин дар нақши рамзес ки кӯдак, аслан инҷа бархурди наслҳо ҳаст ки бобои баракат насли бузургсол ва насли миёнасол ва насли наврас хеле тафаккуру фикронишон дигар аст ва қаҳрамони асосии филм ҳам бобои баракат вақте ки чандин солҳо кӯшиш мекунад тағйир диҳад фикрони ин қишра, ин ҳисоби ҳамдеҳагонаша ба ҳеҷ ҷое рафта намерасад ва ба худ хулоса мекунад ки кӯдакоя бояд он тағйир диҳад. аслан филм дар бораи бархурди наслҳо, масъалаҳои иҷтимоӣ аст, баҳсҳои иҷтимоӣ ки имрӯз масалан об муқаддас аст ва бояд мо уна пок нигоҳ дорем, лекин имрӯз мо мебинем ки дар об чӣ қадар ифлосиҳо ҳаст. масалан умуман баҳсҳои экология ҳам дар дохили филм ҳаст ва мавзӯъҳои фарогир аст. фарогир масалан мавзӯи маҳдуд нест. масалан барои ин проблема як проблемаи тоҷикистон нест, проблемаи умумибашария. масалан дар филм коргардони филм Файзулло Файз кӯшиш кардааст ки қисса кунад. яке аз қаҳрамонҳои асосии филми бачаи обӣ убайдулло омон ҳунарманди ҷумҳурии ӯзбекистон аст. вай давоми истиқлолияти кишвар бори аввал дар филми тоҷикӣ нақш мебозад. мегӯяд ки ҳамкорӣ бо ҳунармандони тоҷик махсусан ҷавонон ӯро хушҳол кардааст, чунки насли нав ба филм шавқу завқи беандоза доранд. маҳораташон низ хоса мебошад. чӣ қадар киногирӣ ҳамин бачаҳои аз хотира набур ҳам доид да пешад бошад, чунки ино меҳракати кор карсадааст. ино фидоӣ ҳамеш фидоӣ баробари режиссёр ино масъулияти сез мешкардааст. ин ҳозир камдан кам пайдо мешудаги воқеада, чунки мӯли ёша ҳозир афсуски пула оʻйла мекунад, бизнеса оʻйла мекунад. интоин санъат ба худаша дода, худаша фидоӣ кара кор мекардаги ёшоя ман камдан кам учаштам. инҷа ман дидам ҳамин группа 35 кас ҳамеш ҳатто шофирои мошин биромадан омада тамошо кара ғамхӯрӣ мекунад, маслиҳат метиҳад, ёрдам метиҳад. қаҳрамони хурдсоли бачаи обиро рамзист бозидааст. вай наврас буда дар филм ҳамчун ҳунарманди касбӣ нақш бозидааст. ба маҳорати актёрии ӯ убайдулло омон ҳунарманди ӯзбекистонӣ низ баҳои баланд додааст. аз ин рӯ аҳли гурӯҳ ҳангоми сабти филми бачаи обӣ ба мушкилии ҷиддӣ рӯбарӯ нагардиданд. тамоми бозиҳо рамзес ҷо шуда, ҳамаи чӣ хуб бо тамоми тайёрӣ иншоаллоҳ мегирем ин бор. خاموشی موتور بچه ها خب خوش میکنم کامera 21A1A303 начали. қисмати асосии филми бачаи обӣ дар минтақаи шӯркӯли ноҳияи бобоҷон ғафуров ва қисми дигараш дар шаҳраки истиқлоли пештара табашаҳр ба навор гирифта шудааст. буҷети филми бачаи обӣ беш аз 1 миллион сомониро ташкил медиҳад. айни замон сабт ва танзими филм пурра ба итмом расидааст. мо кӯшиш кардем аз тамоми минтақаи кишвар ҷавонҳо ва он нафарое ки дар кори худ хеле ҳирфаӣ ҳастанд, кори худашонро хуб медонанд, сарҷамъ кунем ва худоро шукр ки мо дар ҷамъ кардани гурӯҳ ва сарҷамъ шудан иштибоҳ накардем. ҳатто ин чиза қаҳрамони
марказии филм ки убайдулло амон нақша бозӣ мекарданд дар як мусоҳибашон гуфта буданд ки хеле гурӯҳи хуба шумо ҷамъ кардед. Ман дар тӯли чандин солаи корим дар Узбекистон ман ягон маротиба бо ин гуна гурӯҳ рӯбарӯ нашуда будам ки ҳаматон аз як ишора якдигаратона мефаҳмед. филми бачаи обӣ пас аз як ҳафтаи дигар рӯзи кинои тоҷик дар кинотеатрҳои шаҳри Душанбе ба намоиш гузошта мешавад. Дар шаҳри Хуҷанд бошад, эҳтимол аст то охири соли 2020 ба намоиш гузошта шавад. гузориши Мафнушкур ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.